салом алейкум бародарони азиз, ҳамсӯҳбати ма Шодив Шодиқул Шодиматович. Марҳамат рафтем. аз кишту кори замин ката хурсон мешавем ва боз меравем. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ва алейкум ассалом. Ассалому алейкум. Назир ҷураҷон. Саломат шуд. Хуш омадин. Мо аз телевизион. Аз телевизион. Ҳамин хостем ки дар масъалаи ҳамин кишту кори замини шумо камтарак маълумот бигирем. Ана дар бораи кишту кори мо агар дар бораи ҳосилхезии кишту кори заминои мо гап занем ҷураҷон, ана ҷураҷони мо боши, ин замина мо нав кишту кор кардем, ҳосилхез кардем ҷураҷони мо боши, ин замина насиб бошад, ана дуюм ҳосилша гирифтем, капуста гирифтем, акин аз ҳам капуста насиб бошад. Гӯш кун акаҷон. Капус не. Карам гӯем карам. Карам, ана дар бораи капус, дар бораи карам маълумот дем ҷураҷон. Бисёр ҳамин замина ҳосилхез кардем, ин ахтон шоҳид ҳастед, худатон мебинед, шоҳиди он гаштед ки мо ҳамин замина ин қадар ҳосилхез кардем. ҳосили аз капуст ҳосил нағз гирифтем ҷураҷон. ҳосили фаровон гирифтем ҷураҷон. Гӯш кун акаҷон. Шумо саросима нашавед. Ой, соиса гап зане. Капус не, капус урусияй. Карам. Хуб, ана дар бораи карам ҷура ҳосилхез кардем замина, ин сол карами нағз гирифтем ҷура. Ҳамин агар ҳамин замина ҳосилхез накунӣ, трактора ду се бол ҷуфт накунад, агар ҳамун капус нағз намешавад ҷураҷон. ҳамин ҷураҷон лаба ҷураҷон. Ман ҷура шумо нестам. Шумо ҷура нагӯед. Фаҳмидед? Баъд капустам нагӯед. Капус урусия гуфтесам ба шуморо. Фаҳмидем. Ана дар бораи ҳамин ҷураҷон агар дар бораи ҳамин чӣ қадар гӯш кунед. Ҷураҷон нагӯед, шуморо мегӯям чанд бор. О шумо чока дестед. Ҷура не. Ман ҷураи шумо нестам. Мебахшед. Башхиш. Ана ҳамин замина мо ҳосилхез кардем то ин ки ҳосили нағзу фаровон гирем. Ана шукронаи худо ки имсол мо ҳосили фаровон гирифтем. Мана як зумра бозорони шаҳри Душанберо мо бо ҳосил таъмин кардем. Капусти фора гирифтем ҷураҷон. асоби анами замин мо капусти фора гирифтем ҷураҷон. Охи э бародар гӯш кун мара. Капус нея. Карам бигӯй. Капус урусияй. фаҳмо карам ана ҳосили фаровон гирифтем аз ҳамин карам ҳосили фаровон гирифтем ҷураҷон. ана ҷураҷони ма боши ҳамин ҷурагира марказ карда наметавонад ҷураҷон. ҷура не охи, ман ҷураи шумо нестам. бахшиш, мебахшем. Шумо асабӣ кардед мара. Бахшиш. ана дар бораи рафтем ҳосилхезии замин гуфтем, агар ҳамин замина ҳосилхез накунӣ, ҳамин карам ҳосили нағз наметиҳад. инсон карам бисёр нағз фоидаи нағз гирифтем ҷураҷон. ана ҷураҷони ма боши ҷураҷон ҷурагира марказ карда наметавонад ҷураҷон. ҳамин ҷураги як неъмати бебаҳоай. агар ҷура набошад рафиқ буда наметавонӣ ҷураҷон. ана ҷураҷони ма ки боши ана бародари азиз, ман ҷура не, ман ҷураи шумо нест, ман коргари телевизионам, камтара маълумот дар бораи ҳамин заминтон бутен. Тамом охи. бахшиш. мебахшед. кам ҳушум ба коргаро кам фаромӯш мекунам. ана ҷураҷон агар ҳамин замина ҳосилхез накунӣ ҷураҷон ку ҳамин капуст ҳосил наметиҳад. агар ҳамин замина бисёртар ҳосилхез кардӣ, ҳамин капуст бисёртар мешавад ҷураҷон. фаҳмидӣ? акаҷон гӯш кунед мара шумо абор. шумо ку сарма вайрон кардед, шумо мара девона кардед. шумо чӣ ха капус мегӯед? Капус не, карам. бародари азиз, ҳамин капус набоша карам айгиҷо мешавад.